наздикони раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар кишвар соҳиби якчанд истироҳатгоҳҳои дабдабанок ва ширкатҳои истихроҷи маъдан ҳастанд. Чунин маълумотҳо дар тафтишоти Маркази хабарнигорӣ оиди тадқиқоти коррупсия ва ҷинояти муташаккилӣ (OCCRP) ҷойгир шудааст. Сухан дар бораи клани Соҳибовҳо меравад. Ду аъзои ин оила, Маҳмадзоир Соҳибов ва ҷиянаш Шамсулло Соҳибов, бо ду духтари раис ҷумҳур Раҳмон оиладор ҳастанд. бародарон Зайнулло ва Нарзулло барои харидорӣ ва таъмир намудани санаторияҳо ва курортҳои Тоҷикистон фаъолона иштирок меварзанд. Шамсулло Соҳибови 40-сола ширкати Фарозро идора мекунад. Ширкати мазкур дар соҳаи истеҳсоли нафт ва дигар намуди маҳсулоти хом кору фаъолият мекунад. соҳиби терминалҳои гумрукӣ буда, дар соҳаи бонкдорӣ дорои ҳисса аст ва соҳиби якчанд мактаби ронандагӣ мебошад. ҳамин ҷамъиятҳо ҳамаш якҷоя шуда, ҳамин техникаи ки аз тарафи Фароз бо намояндагои худ ташкил дода. дар соли 2015 ширкати Фароз бо нархи хеле гарон замини курорти лижаронии ягона дар Тоҷикистон Сафед Дара, ки 55 километр дуртар аз пойтахт ҷойгир аст, соҳиб гардид. Хуш омадед ба Варзов, эй пешвои. пас аз як сол дар маросими кушодашавии курорти мазкур, раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон барои амалигардонии лоиҳаи зерин соҳибкори ватанпарварро номашро ифшо накарда миннатдорӣ изҳор намуд. дар соли 2018 бошад ҳукумати Тоҷикистон барои соҳаи сайёҳӣ, инчунин барои курорти лижаронӣ пакети имтиёзҳои андозиро қабул намуд. лижаронӣ дар як ҳолати ниҳоят бародари Шамсулло Соҳибов, Нарзулло Соҳибов, ба ширкати Somonsugd роҳбарӣ мекунад, ки ду додараруси Раҳмон, Ҳасан Асадуллозода ва Амонулло Саъдуллоев соҳиб ҳастанд. то ба ин дам Саъдуллоев дар ширкати Қурғонтеппа хатҳои қувваи барқи ҷанубиро роҳбарӣ мекард. Асадуллозода бошад соҳиби яке аз бузургтарин бонкҳо, инчунин заводи алюминӣ ва яке аз калонтарин ширкати ҳавопаймоии кишвар Somon Air соҳиб мебошад. таҳлилгарон қайд мекунанд, ки дар маърузаи мазкур танҳо дар хусуси бизнеси якчанд ашхоси клани Раҳмон, ки шумораи он на даҳҳо, балки садҳо нафар дар қаламрави кишвар мебошад, ёдрас шудааст, ки ҳар яки онҳо мувофиқи статуси худ дар клан ин ё он қисми бизнесро дар кишвар соҳибӣ мекунад. инчунин қайд шудааст, ки аксари аъзоёни клани мазкур аллакай якчанд соҳаи бизнесро дар Тоҷикистон монополия кардаанд.